мактаби рассомии шаҳри Исфара соли 1964 таъсис ёфта ва тӯли ин солҳо хатмкунандагони зиёди ин мактаб ба коллеҷу донишкадаҳои олӣ дохил шуда ҳунари худро сайқал дода алон дар пешбурди соҳаҳои мухталиф ҳиссагузорӣ менамоянд. боиси хурсандист ки маҳсули маҳорату истеъдоди дастпарварони мактаби рассомии шаҳри Исфараро дар чойхонаҳои миллии шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Исфара ва ғайраҳо дидан мумкин аст. хонандагони мактаб намоиши дастранҷи худро бахшида ба ҷашнҳои миллӣ ва санаҳои муҳими таърихӣ мунтазам дар шаҳрҳои Исфараву Хуҷанд ташкил намуда сазовори таҳсину офаринҳо мегарданд. ҳоло дар мактаби рассомӣ хонандагон аз рӯи ихтисосҳои санъати тасвирӣ, дӯзандагӣ, кулолгарӣ, бофандагӣ, наққошӣ, ҳайкалтарошӣ ва дизайнерӣ таҳсил менамоянд. хонандаи мактаб Фаришта Ҳакимова мегӯяд ки пас аз хатми мактаб албатта дониши худро дар донишкадаи олӣ давом медиҳад ва орзу дорад ки ҳунари дӯзандагиро бо тамоми нозукиҳояш биомӯзад. Тони 7 сол мешавад ки ман дар ин ҷо илму дониш меомӯзам ва ба мо ҳар рӯза даст медиҳанд муаллима Нарзиева Қамархон. Дар тони 7 сол ман ҳунар ва эҷодиётҳои бисёреро аз худ намудам, аз ҷумла бофандагӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ, тарроҳӣ, дӯзандагӣ ва аз қабили онҳо. Ва инчунин мо дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аст иштирок намуда сазовори ҷойи якум гардидем. Ба ҳамин хел кӯшиш дорем ки ҷумҳурии худамонро ба тамоми мардуми ҷаҳон ҳамчун як миллади тамаддундӯст ва тамаддунофар ошно намоем. дар тӯли фаъолияти чандин солаи худ ки бо ин боргоҳи ҳунарро зиёда аз 1207 нафар хонандагон хат намуда аз пушти ҳунари ба дастовардии худ зиндагии хешро пешбурда истоданд. хонандагони мо дар озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, даври шаҳрӣ, вилоятӣ ва сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гаштанд. маҳсули дастони хонандагони ин мактаби рассомӣ борҳо дар намоишгоҳҳои шаҳрӣ ва вилоятӣ ба маърази тамошо гузошта шудаанд. инчунин дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ширкат варзида ҷойи ифтихориро соҳиб шудаанд.